ма ошиқи инами серияи роялам тамошобино. Уходи ма ҳамаш ай ҳами серияи роялай. Сивороткаш популярни ва медонен пачи надошт, пачишам бромадай. Машаллоҳ. Пачира медонен чӣ роли калона бозӣ мекуна. Мондаги чашма мегира, мелкаи маршинои чашма мегира, сиёҳи чашма мегира, таги чашмаро хушрӯ мекуна. Машаллоҳ, ма якам бор қади шумо ҳуй кадестам. Вау, ира бинен чӣ влажния, влажнигиша бинен. Анами влажни боша, фоидаш тез мераса. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Вот она красота. Акма сатр дорум, ира бе сатр мекунида, масалан то пуштаки чашмта брава. Вот так. Вау, ика хушрӯ шидане. Рӯи блестящий тило. Ира бинен чӣ хушрӯвае. Пше красота. Ира мекунен 15-20 минут месед. Ира асобина хубае ки ё саҳар кунен, ё ин ки бегаҳ пеш ай хоб, ё саҳар мехези. ҳами утик чӣ хеле боса утик мекуна. Баъди истифодаи пачи рӯи одам ҳамиха мешавад. Ика хушрӯ, видшам беҳад хушрӯ. Баъд аз 15-20 дақиқа шумо таи чашмтона намешиносен. Барои ҳамиқа креми дневной да таи чашм намешавад ки креми ночной. Креми таги чашм адел намешава ва пачи. Рӯи мо занҳо и паспорти мо ҳай ҳамеша хитона нигоҳ дорен. Асобина дар хона ждат накунен ки кайш мо туи марака мерем ба хитона нигоҳу бинкунем. Уход аз ҳама чизи дар корияй барои занак. Барои ҳамиқа ҳамеша зебову ҷавон хитона нигоҳ дорен. Бо ана ҳами хеле косметикаҳои зебо шумо ҳам хитона зебо нигоҳ медорен ва пул кор мекунен. Агар ки нахоҳен пул кор кардан шумо да пул дар кор набоша, мо доставка ба ҳама ҷо дорем. Ҳам заказ онлайн мо шумо дароӣ мекунем ва ҳам роҳи бизнеса айхона набромада бо чунин маҳсулотҳои качественӣ шумо да меомӯзонем.